فروخی السلام علیکم نعمت زربانو. سلام رجب علی، بله من رجب علی. نشناختی؟ شما آمدین؟ بله من برگشتم. خاطری کسی رفتی نرفتی گذشت دیگه تکرارش نکن. من باوری ندارم دوست داشته من با من خیانت کند. نفری که من از صدق دل دوست می داشتم دوست می داشت. اگر نصیب باشد 3-4 روز پس من شوهرشونده همین دختر هستم. آه وطن، چگونه زیبا شده ای، چگونه آباد شده ای. هزاران بار شکر، هزاران بار شکر، هزاران بار شکر که امروز صحت سلامت از غریبی به وطن برگشتم. باز به دیدار مادر، باز به دیدار یار و دوستان، باز به دیدار سرشوندم. هزاران بار شکر پروردگار که امروز با سری بلند برگشتم. ассалому алайкум апаву хоҳарони азиз. эълони навбатии ман барои занҳои хонашин. ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунам. ба шумо маълумоти олӣ лозим нест. донистани забони русӣ ҳам дар кор нест. аз хона ба ягон ҷо баромадан лозим нест. шумо метавонедтон аз назди фарзандонатон дур нашуда баробари кори хона боз пул ҳам кор кунедтон. омӯзишҳо ҳамааш бепул аст. ман шахсан худам ба худ боварии калон надоштам. ман метарсидам корро оғоз кардан, валекин ман ба худ як имконият додам ки корро оғоз кунам. худо ба ҳазор бор шукр ки ман аллакай маошҳои хуб гирифта истодаам. ба ғайр аз оне ки мо ҳар 3 ҳафта маош мегирем, боз бонусҳои калони пулӣ ба мо дода мешавад аз тарафи компания. ягон ҷои қииниш нест. ҳар яке шуморо то ба маошҳои хуб баромаданатон мо дастгирӣ мекунем. ҳамаашро ёд медиҳем. ба ҳамин номерои ватсапи ман нависед, ман ҳамаашро хубтар мефаҳмонам. маълумоти пурра равон мекунам. ташаккури зиёд ба диққататон. салом алайкум. салому алайкум. ҳаҷоатҷон чӣ саломатӣ хуб? алҳамдулилло. чӣ ҳол дорӣ бародар? ҳама хубай, ҳама тинҷай. ин ватани қадар зебо шуда, қадар гӯдонишкуфон шуда, бовар ки хирсанд шидам. беҳтарин. албатта бародари азиз, шумо нест фақат ғарибӣ кам ватанам хабар бигирен охи. беҳтарин ай. чӣ намегар ё? ҳама ободӣ рафтем. дигар чӣ гапо? настарина чӣ хел хай? ватан ҳама тинҷай. ҳама дар хубӣ чӣ ай бародар? сиҳат саломат гаштан ай, омадан ай ба ҳамҷа. бовар ки ватан хеле дигаштан, хеле дигаштан. чӣ бародар? бовар ки дар ҳақиқат дигаштан, а? бале. лабай раҷабалӣ. меҳрубонҷон, ҳола бай. куҷодай бачавча? ҳам пеши дом даштагиам. бародарҷон як ҷо рафтан дар кор. бози ман миём як ҷо бирем? майли бародари азиз, ту меҳмони олиқадри маи. дашти ҷумуд мефора, рӯи каш, сафедоб, кумроғ, шел. меҳмони олиқадри. дил хоҳ ҷо мерем. гап нест брат, фархор намерем? фархорам мерем. шӯхӣ мекунем, не як ҷо дигар рафтан дар кор бародар интизорша мерем. майлаш биё интизор мешам. майли. интизор мешам, биё бародари азиз мерем. меҳрубоншо? оҳ, камрат. чӣ кардӣ? ҳеҷ не бародари азиз, шуморо мунтазир шудам. беҳтарин. мақсад меҳрубонҷон барои ҳам занг задам ки бирем ба янгата ягон сюрпризча кунем. вале дарак надорам, ман омадам. ягон падарка, ягон чӣ харидан дар кор бурдан дар кор да? бародари азиз, беҳтараш биё нарем. чӣ хел намерам? ай ғарибӣ омадам. у духтараки қадар вақт интизор шид, и қадар вақт ба умед буд ки ман бармегардам, ман ӯро хушбахт мекунам. чӣ хел ман наздидам, ман дӯст доштам, ман нафаре ки ман барои ӯ ҷон метавам. чӣ хел ман намерам намебинам ӯро? рости гап раҷабалӣ, вақте шумо дураи ватан будем, дар ғарибӣ будем, баъзан ҳодисаҳое шид ки
нахостам шуморо ғамгин кунам, нахостам шуморо зиқ кунам. мон бахайра меҳрубон. заншавандатон нафаре ки шумо ӯро дӯст медоштен, нафаре ки шумо ӯро мисли гавҳараки чашм нигаҳ мекарден, дар шумо хиёнат кард. хиёнат? чӣ хел меҳрубон? бале, мутаассифона хиёнат кард. ин номумкин аст меҳрубон, ин номумкин аст. наход охи ин чӣ хел мешавад меҳрубон? ман боварӣ надорам дӯстдоштаи ман ба ман хиёнат кунад. Нафаре ки ман аз сидқи дил дӯст медоштам, дӯст медошт, ба ман хиёнат кунад. Ин бовар нокарданист бародар. ман ҳам бовар надоштам бародари азиз, лекин шоҳиди чандин ҳодисаҳо шудам, бовар кардам. агар ту хоҳӣ ба ду чашми худ рафта мебинем, шоҳиди ҳодиса мешавем. қабул мерувон. ман ҳам хела гуфтанӣ дорам. бихел бошам, ман хела гуфтанӣ дорам. мерем мерувон, мерем. дар ҳамин ҷои кори ту ҳастам. барвақта бу камтар кор дорам. майли хуб. ассалому алайкум Зарабону. салом Раҷабалӣ. бале, ман Раҷабалӣ. нашнохтӣ? шумо омадем? бале, ман баргаштам. ман абадӣ нарафта будам Зарабону. хабарои нав а? фаҳмидам ки номзад шидаи а? бача, ту ки ҳасти қавағар чағар дорӣ? ман ки ҳастам бародар? бале, ту ки ҳастӣ? бародар пешай маро пурсидан, аввал бугу ки ту худат кӣ? гӯш кун. агар насиб бошад, 3-4 рӯз пас ман шаҳваршавандаи ҳамин духтар ҳастам. яъне ки домоди таърифӣ, домоди пулдор, домоди молдор, домоди сарватманд. Зарабону? табрик. домоди муносиб. сабр карда натонистӣ? ман ба хотири ту ғарибӣ рафтам, ба хотири ту ғариб шидам. сардира сардӣ нагуфта, гармира гармӣ нагуфта ки имрӯз мо бием хушбахшем, имрӯз мо бием ба якдигар расем. лекин мебинем ки дар ҳаққи хиёнат кардӣ. ман ба ҳамӣ сазовор будам, ман ба ҳамӣ сазовор будам. ман камбағалам бошам, лекин барои хушбахтии ту, барои зиндагии ту, барои сарбаланд будани ту аз сидқи дил меҳнат мекардам, кӯшиш мекардам. лекин ман боварӣ надоштам ки ҳамаи меҳнати мара, ҳамаи заҳмати мара, дӯстдориҳои мара, бедорхобиҳои мара қадр намекунӣ. ман боварӣ надоштам. гӯш кун. ҳар фарди мард ба сари духтар даст намебардорад, дод намезанад. дуруст бародар, дуруст мегӯӣ. инсон ба сари духтара баланд гап намезана, сухани қабеҳ намега. дар ҳақиқат гапҳо дурустанд. ман то имрӯза инсона қадр мекардам, инсона фақат меҳрубонӣ мекардам, инсона сухани хуб мекардам ки заррае дили шайман озор наёва, заррае айман наранҷа. ман мисли гавҳараки чашм инсона эҳтиром мекардам. лекин имрӯз маҷбурам бародар. агар бародарҷон ба мисли ман ошиқ мешидӣ, ба мисли ман дӯст медоштӣ, ба мисли ман заҳмат мекашидӣ чандин солҳо, баъд мефаҳмидӣ ки ишқ чӣ қадар инсона месӯзонад. медонӣ бародар, инсоне ки сидқан дӯст медорад, ба хотири дӯстдошташ ҳатто ай баҳри ҷонаш мегзарад, ай баҳри ҷонаш. гӯш кун бародар, ту аввал як ба ҳоли худам нигар. ман мефаҳмам як камбағал ҳастӣ, дар мусофирӣ азоб кашидаӣ, ранҷ дидаӣ. ба хотири касе рафтӣ нарафтӣ, гузашта гузашт, дига такрориш накун. ба ту чанд пул дар кор аст? ман ба ту медиҳам.
аз мехостаат ҳатто зиёд медиҳам то моро осуда гузорӣ. чанд сум? бале, чанд пул дар кор аст? гап зан, ман медиҳам. бале, чанд сум? пул пул дар ҳама ҷо фақат пул рол мегузад. дуруст мегӯй бародарҷон. дурустае ки зарабону ба хотири пулу мол, ба хотири сарват, ба хотири бойгарӣ ишқи мара қадр накарда имрӯз мара фурӯхт. лекин бародар, ман як хандаи амира, як нигоҳи амира, як тори мӯи сари амира ба як дунё намефурӯхтам. ба як дунё. хушбахти ба шумо.